дар 2 дақиқа ду телефона ҷанг медозам. нархи наво, функсияҳои нави телефон ва характеристикаи телефонҳоро ба шумо гап мезанам. Про як функсия дорад дар камераш ки ҳамаи тарафи қафо, ҳамаи тарафи пеш одновремени камера. Мо метавонем ки одновремени дута приложениеро истифода кунем. Дар боло, дар поён телефони Camon Chill Pro ва телефони Redmi Note 14 Pro. телефонҳои ҳастанд ки дар як муддати кӯтоҳ тонистанд як телефони популярӣ шаванд. телефонҳо аз ҷиҳати нарх телефонҳо буҷетнианд ва дар дохили комплект телефонҳо ҳама чиза дида мешавад. ҳама чиза ёфтанаш мумкин аст. Чӣ хел? агар хоҳед аз нархи наво, функсияҳои нави телефон, моделҳои навмебаромадагии телефонҳо бохабар шавед, дар видео лайк монда, дар канал подписатсия карда ва пахш намудани зангодачаро фаромӯш накунед. аз комплекти телефонҳо сар мекунем. дар дохили комплектатсияи телефонҳо чӣ мешавад? Якум дараҷа чизе ки ҳаст дар ҳамаи телефонҳо мешавад, иголка барои симкарта баровардан, защитная плёнка дар ҳарду телефонҳо мешавад, чехоли дизайнерский, блок ва кабели оригинал мешавад дар дохили комплект телефон. телефонҳо ай ҳама хубишон, яъне плюси асосишон ҳамае ки барои телефонҳо дига ягон чиз дига харидорӣ намекунед. дига ягон расходи беҳуда яъне намекунед. дизайни телефонҳо. телефони Tecno Camon Chill Pro чихел десен, сета камера, якта спичка, дизайнаш, экранаш яъне аввалной гаштагӣ мешавад. калонкаш бошад, стереодинамика, ҳамаи тарафи боло, ҳамаи тарафи поён мешавад. камераи пастобланкнак ва питани тарафи дасти рост ва як кнопкаи дополнителин дорад ки ба як кнопка якчанд функсияро иҷро кардан мумкин аст. ман дар давоми видео ба шумо мефаҳмонам. ҷои зарядтаки телефон Type-C ва дута физически сим-карта мехӯрад. телефони Redmi Note 14 Pro. телефони 14 Pro асосан ба телефони Poco X7 Pro обични монанда ягон фарқ намекунад дизайнаш. сета камера, якта спичка, и телефонам экранаш аввалной гаштагӣ ай, ҷои зарядтаки телефон Type-C ва калонкаш бошад, стереодинамика, ҳамаи тарафи боло, ҳамаи тарафи поён мехона, дута физически сим-карта мебарад ва кнопкаи баланкнак ва питанаш ай тарафи дасти рост мешавад. агар ай характеристикаи телефонҳо гирем, телефони Camon Chill Pro, телефоне ки недавна баромад, як телефони популярӣ тавонист бишавад. телефон боша, экранаш AMOLED 120 не 144 Гц экрани телефон, частота обновлениаш кор мекунад ва процессори телефон Mediatek Dimensity 7300 мешавад. телефон боша, батарейкаш 5200 мАч, 200 мАч ай дига телефони обични яъне фарқ мекунад ва камераи основноиш 50 мегапиксел, дуюм ва сеюм камераш боша 8 мегапиксел мешавад. фронталная камераи телефон 16 мегапиксел. дар охир дар комментария нависонед ки телефонҳо кадомаш хубтар аст. телефони Redmi Note 14 Pro. телефони Redmi Note 14 Pro пешай Camon Chill Pro баромадагӣ аст. телефони Redmi Note 14 Pro ҳам як телефони популярӣ шуд. ба чӣ хотир? ба хотире ки телефон ҳам игровой аст, ҳам барои навигатор ёки барои ягон кори дига метавонед ки телефонро истифода кунед. телефон боша, экрани телефон AMOLED, уже ҳардаш AMOLED шид, 120 Гц кор мекунад ва батарейкаи телефон боша 5110 мАч мешавад. батареяи телефон фарқ мекунад, яъне агар барои дига странонро бароранд, метавонад ки батарейка шава 5110 ёки 5500 мАч шавад. барои ҳар давлата и телефонҳоро батарейкаша се намуд мебарад. телефон боша, камераи асосиш 200 мегапиксел, 8 ва 3 мегапиксел дополнительная камера, 16 мегапиксел боша фронтальная камераш мешавад. аз ҷиҳати функсияҳои телефон боша, функсияҳои нави телефон, як функсияи хуби телефони Redmi Note 14 Pro дае ки мо метавонем ки одновремени дута приложениеро истифода кунем. дар боло, дар поён дута приложени одновремени. дуюм фишкаи зурш ия ки вақте ки мо ягон чиз скриншот мекунем, агар хоҳем ки аз боло то поён полностью скриншот кунем, кнопкаи прокрутира зер мекунем ва дар инҷа худаш автоматӣ рафтан мегирад, куҷое ки хумона маъқул аст, куҷое ки хумон даркор аст, то онҷо рафта стопа зер мекунем ва ҳангоми кнопкаи просет карда метавонем ки дар ягон WhatsApp ёки Telegram полностью равон кунем телефонро ҳамон скриншоти кардагимона. телефони Camon Chill Pro боша, фишкаи асосӣ дае ки кнопкаи дополнителин дорад, ҳангоми ду бор зер кардан дохили камера мешавад, метавонем ки бемалол съёмка видеомона гирем
ва ҳангоми як бор зер карда истодан галасавои помощник дорад ки галасавои помощник ба мо ёрдам медиҳад. ва Camon Chill Pro як функсия дорад дар камераш ки ҳамаи тарафи қафо ҳамаи тарафи пеш одновременно камерош кор мекунад. ва функсияи нави дигари телефон боша ҳангоми ягон объекта сурат гирифтан метавонем ки объектҳои лишнира аз телефон автоматӣ ҳамон объекти нодаркора удалит кунем. Телефони Redmi Note 14 Pro памяти 8/156, 12/156 ва 12/512 мешавад ки нархи телефон ай 20500 рубл дар магазини Realphone сар мешавад. Телефони Tecno Camon Chill Pro боша 8/156 мешавад ки телефон ҳам 4G мешавад, ҳам 5G мешавад ки нархи телефон ай 22500 рубл дар магазини Realphone сар мешавад. ва агар аз дигар нархҳои телефонҳо бохабар шудан хоҳед, телеграм-канали Realphone Москваро пайгирӣ кунед. дар инҷа боша ай тамоми нархномаи телефонҳо аз ҳисоби памят, цвет ҳамаш нархҳоша метавонед ки ба ҳазор тамошо кунед ва заказ кунед. рақамҳо дар рӯи экран барои заказ кардан. Доставка ба тамоми шаҳру областҳои Россия ва ҳама шаҳр ноҳияи Тоҷикистон дорем. дохили Москва да бошед, то пеши метрона доставка мекунем. адресҳои мо дар шаҳри Москва, метро Бутырская, торговый центр Зелёный ва магазини Realphone.